дуруд ба шумо дӯстони гиромӣ. барномаи футболи осиёро манзури шумо мекунем. имрӯз дар шаҳри душанбе аввалин чемпиони кишварҳои осиёи марказӣ байни дастаҳои бонувон муайян мегардад. барои ҷои аввал дастаҳои мунтахаби ӯзбекистон ва эрон ки айни ҳол дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе бо ҳам қувва озмуда истоданд, ғолибро муайян мекунанд. дастаи мунтахаби ӯзбекистон ва эрон то ин вохӯрӣ ягон бохт надоранд. дар бозии даври пешина бонувони футболбози ӯзбекистон ба дарвозаи дастаи мунтахаби қирғизистон 7 голи беҷавоб заданд. ду тӯбиро нилуфар қудратова ва зиёда ирисбоева ба самар расониданд. мадина ҳикматова, диёрахон ҳабибуллоева ва зарина мамадкаримова бо якголӣ дар сарнавишти ин бозӣ тағйирот ба амал оварданд. ҳоло ин голҳоро мебинед. акнун як фурсати бисёр хуб, зарба ва гол. ирсоли навбатӣ ва чӣ гуна имконият акнун гол ба эътибор гирифта мешавад. ин дафъа гол ба номи зиёда ирисбоева навишта шуд. боз як вазъияти хавфноки дигар ва инҷо чӣ ишора мешавад? норӯзигии дарвозабони дастаи мунтахаби қирғизистон аз амалкарди ҳамдастаҳояш. вақти асосӣ дар қисми якум хотима ёфт. 3 дақиқа вақт илова мешавад ба нимаи аввали рақобат. бениҳоят вақти зиёд, аммо бо сабабҳои барои мо шумо маълум ин чиз аён буд. инак голи чорумро ҳам дар ин лаҳзаҳо мо шумо дида истодем. идомаи ҳамла ҳоло бо иштиёки ва бубинед ки чӣ гуна иштибоҳи дағал аз сӯи дарвозабон. ва акнун билохира голи шашумро ҳам мо шумо дида истодем. фурсати навбатӣ аст ҳоло барои футболбозони дастаи ӯзбекистон ва инак голи ҳафтум ҳам ба қайд гирифта мешавад. барои ҷои аввалро ишғол кардан ба футболбозони ӯзбекистон натиҷаи мусовӣ басанда аст, зеро нисбати тӯбҳояшон беҳтар мебошад. мунтахаби эрон дар даври пеш аз охир бар бонувони туркманистон бо нишондоди 4-0 зафар ёфт. ҳасти фурӯзанда малика мутаваллитоҳир, афсона чатри нур ва муҳандиса зулфӣ тӯбҳоро ба дарвоза заданд. садои ҳуштаки довар нодира мирзоева баланд мегардад. муддаӣ на танҳо ин рақобат, балки тамоми мусобиқа айни ҳол ҳуҷум карда истодааст ва аллакай дар дақиқаи чорumi рақобат бозингарони эрон ҳисобро мекушоянд. зарба бо сар ва ту вориди дарвоза мегардад. 2-0. ҳуҷуми эронро таваҷҷӯҳ менамоем. зарба ва ту вориди дарвоза мегардад. ҳисоб 3-0. афсона чатринур барои эрониҳо ва ту вориди дарвоза мегардад. ту вориди дарвоза мегардад. 4-0. ин шом агар дастаи мунтахаби бонувони тоҷикистон дар вохӯрӣ бар қирғизистон ғалаба кунад, ба зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа баромаданаш эҳтимол дорад. агар не, пас зинаи охир моро ҳамроҳ хоҳад буд.